якум депозити кардагиатон дар силка комментария будагӣ даромада бо 1xbet ғолиб бароед. ҳамада салом дӯстон, имрӯз финали Кубоки Америка мегузарад байни Бразилия ва Перу. Чӣ хеле ҳайратовар набошад, финал дар қисми дуюм меафтад, барое ки аз ҳама бозии аҷиб ин барои ҷои сеюм буд байни Аргентина ва Чили, ки бозӣ беҳад дағалона ва шавқовар гузашт. Месси бо ҳамдастагонаш тавонист медали биринҷиро гирад ва ман мехоҳам ҳамаи мухлисони Аргентина ва мухлисони Мессиро табрик кунам. Ин кубокам набошад, аммо бозии тими Аргентина хело беҳтар шудааст нисбат ба дигар бозиҳояш. бозӣ барои ҷои сеюм беҷанҷол нагузашт ва нақши асосиро дар ин бозӣ довар иҷро кард. дар дақиқаҳои 37 байни ду капитан Гари Медел ва Лионел Месси нофаҳмӣ рух дод. мехоҳам ба хотир расонам, ки аз аввали дақиқаҳо ҳимоятгарони Чили хело дағалона бозӣ карданд бар зидди Месси, аз ҷумла худ Гари Медел. дар аввали бозӣ Месси ба ӯ ишора кард, ки худро ба даст гирад, аммо ба Медел ин суханҳо таъсир накард ва дар 37 дақиқа ҷанг рух дод. Месси чанд қайд тавонист аз капитани Чили худро дур кард, то ин ки корди сурх нагирад, аммо Медел худро бо ӯ наздик карда Леоро тела дод. лекин довар ҳеҷ чизро надида дарав ҳардуи бозигаронро аз майдон хориҷ кард. агар росташро гирем, Месси минимум арзандаи корди зард буд, на зиёд, аммо довар ҳамин хел қарор баровард. ҳанам хеле бозӣ гузашт байни ин ду даста ва бисёри одамон гуфта буданд, ки ин бозиро нагузаронед, лозим нест. чӣ хеле ки маълум шуд, ба гуфти ман ин бозии беҳтарин шуд дар Кубоки Америка ва ба боварӣ гуфта метавонам, ки финали ин турнирро шикаст дод. биёд ҳозир дӯстон гӯш мекунем интервюи Мессиро, ки ӯ чӣ фикр дорад дар ин бора. ҳамада тамошои хуб, рафтем. Медел ҳамавақт дағалона бозӣ мекунад, аммо мо арзандаи корди зард будем. ба мисле ки ҳама инро пешакӣ нақша кашиданд ва ҳамин тавр маро аз майдон хориҷ карданд. ман медалгирӣ нарафтам аз сабабе ки намехоҳам як қисми коррупсия ва ноҳурматӣ шавам, ки ҳамаи ин моро аз аввали турнир ғам медод. мо арзандаи бисёр будем, аммо ба мо рохати дар финал бозӣ карданро надоданд. коррупсия ва доварон намуданд, ки одамон аз футбол ҳаловат баранд. онҳо футболро тайпо карданд. ман ба боварӣ гуфта метавонам, ки Бразилия ғолиби ин турнир мешавад, барое ки ҳамаи чиз дар дасти онҳо аст, гуфт Месси. дӯстон, инам хеле хабарҳо. шумо чӣ фикр доред дар бораи доварон дар ин турнир ва дар бораи хориҷ шудани Месси дар бозии шабина? ҳатман фикри худро дар таги комментария ин видео нависед. ва бале дӯстон, аз ёд набаронед дар канал обуна шуданро, то ин ки аз хабарҳои муҳим ва шавқовари футбол хафо намонед. видеои нав ба наздикӣ мебарояд. ҳамада раҳмати калон, ки ин видеоро то охирша тамошо кардед ва ба ҳама хайр.